Инак, дӯстони азиз, биёед барои буридани лентаи рамзӣ як қарсак мезанем. Як, ду, се, мағозаи мо кушода шуд. дар шаҳри Хуҷанд боз як мағозаи либосҳои мардона ба кор шурӯъ кард. Он дар кӯчаи Рифат Ҳоҷиев ҷойгир мебошад. Илҳом Мирзозода, намояндаи расмии брендҳои байналмилалии либосҳои мардонаи Климбер BC, Дамат Твин, Энрике Черини, US Polo дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Вай мегӯяд толи 3 сол мешавад ки ин брендҳо дар дохили кишвар фаъолият мебаранд. Бино ба гуфтаи ӯ, ҳоло фаъолияти асосии брендҳо бештар дар шаҳри Душанбе ба роҳ монда шудааст ва ин бори аввал аст ки дар шаҳри Хуҷанд низ мағозаи либосҳои мардона бо ин брендҳои маъруф ифтитоҳ гардид. даврони истиқлол шароитҳои мусоидро фароҳам овард ки тоҷикистони азизи мо бо пешвои муаззами худ ба сӯи пеш, ба сӯи марҳҳои баланд бо азми хоса равона гардад. маъракаи имрӯзаи мо исботи гуфтаҳои болост. Манам фаъолияти ширкати мо қариб 3 сол боз дар Тоҷикистон идома меёбад. имрӯз дар шаҳри бостонии Хуҷанд маркази савдо бо нишон додани ин брендҳои машҳур Климбер BC, Дамат Твин, Энрике Черини ва US Polo ро мо дар инҷо муаррифӣ намоем ва бо баробарии том гуфта метавонем ки ин брендҳо ба мардони азизи шаҳри Хуҷанд, суғди бостонӣ писанд меоянд ва дар оянда шароитҳои кӯтоҳтарин мо мақсади ба роҳ мондани духти ин либосҳоро дар худи қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монданем. дар рӯзи кушодашавии ин мағозаи навтаъсис мардуми зиёд ҷамъ омаданд. ҳамчунин чанде аз ҳофизони вилояти Суғд ва меҳмонон аз ҷумҳурии Туркия низ ба ифтитоҳи мағозаи мазкур ташриф оварданд. ин мағоза асосан либосҳои мардона аз ҷумла шиму курта ва пойафзолҳои замонавиро барои мардум пешкаш менамояд. бештари либосҳо дар Туркия ва қисман дар Итолиё духта мешаванд. ҳамаи маҳсулоти ин брендҳо аз пахтаи маҳин омода гардида, нархаш ҳам дастрас мебошад. Мы рады приветствовать вас сегодня на открытии еще одного брендового магазина, где мы рады представить вам наш бренд US Polo. После того, как открыли мы Душанбе, решили также и обрадовать жителей этого города, как Хуҷанд. дар охир барои боз ҳам хотирмон гузаштани ин чорабинӣ барои мардум дар саҳни мағоза консерти идона ташкил карда шуд. гузориши Сарвар Ҳамдамов ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.